дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон бо ташаббуси факултети молия ва қарзи донишгоҳи мазкур мези мудаввар дар мавзӯи саҳми иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар таҳкими истиқлолияти миллӣ бахшида ба солгарди иҷлосияи 16-ум ба рӯзи президент баргузор гардид. дар ин мези мудаввар устодону донишҷӯён иштирок ва суханронӣ намуда зимни суханронии маърузатчиён чандин паҳлӯҳои муҳими иҷлосияро ба ҳозирин ироа намуданд ва ҳамчунин қайд намуданд ки яке аз санаҳои бузурги таърихӣ барои мардуми шарифи тоҷик ин баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки дар таърихи тоҷикон нақши барҷастае дорад. тақдири давлат ва истиқлолият қувваҳои солими ҷомеаро ба мубориза барои ҳифз ва ҳимояи қонуният даъват намуд. иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ барои барқарорсозии сохти конститутсионии кишвар ва давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявии тоҷикистон оғози устувор бахшид ва заминаи нахустини ҳамдигарфаҳмиву ризояти миллӣ ва сулҳи тоҷиконро фароҳам овард. ҳамчунин ин иҷлосияи таърихӣ заминаи мусоида барои рушди ҷомеа ва пешрафти тоҷикистон фароҳам овард. аввалин масъалаҳои ҳаётан муҳим ки дар ин иҷлосия муҳокима карда шуданд ин тадбирҳо оид ба эътидол овардани вазъи ҷамъиятию сиёсӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон буд. ин иҷлосия дар таърихи башарияти ҷаҳон дар таърихи тамаддуни миллати тоҷик ҳамчун иҷлосияи тақдирсоз боқӣ монд. барои чӣ ин иҷлосияи тақдирсоз ном дорад? барое ки дар ҳамин давре ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҷанги бародаркуш оғоз ёфта буд, миллат давлат از بین رفته ایستاده بود. برای دولت تاجیکستان در همین وقت شخصی لازم بود که ملت تاجیک را نگاه دارد، زبان دولتی را نگاه دارد، دولت را ساختارهای دولتی را از سر نو برقرار کند. ҳанӯз дар лаҳзаҳои ҳасоси иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба қатъият изҳор намуда буд ки тамоми донишу таҷрибаамро барои дар ҳар хона ва ҳар оила барқарор шудани сулҳ равона карда барои гулгӯшукуфоии ватани азизам садоқатмандона меҳнат мекунам. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии тоҷикистон воқеаи бузурге буд ки дар таърихи навини халқи тоҷик беҳамто аст. мо маҳз ба шарофати он ба ҳаёти осоиштаву созандагӣ расидем. дар семинари мазкур нақш ва моҳияти ин иҷлосияи тақдирсоз барои миллати тоҷик дар маърузаҳо мавриди таҳлил қарор гирифт. дар ҳақиқат иҷлосияи таърихӣ барои миллати тоҷик иҷлосияи тақдирсоз ва наҷотбахш буд, зеро он халқи тоҷикро аз оташи ҷанг наҷот дода тақдири истиқлолияти давлатии тоҷикистонро ҳаллу фасл намуд ва барои пойдории ваҳдати миллӣ, истиқрори сулҳ дар сарзамини бӯстониамон амалӣ намудани ислоҳоти сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ дар роҳи бунёди ҷомеаи шаҳрвандӣ пояи мустаҳкам гузошт. бо дар назардошти гуфтаҳои боло метавон хулоса намуд ки давраи навини қонунгузории кишвар аз ин иҷлосияи тақдирсоз оғоз гардидааст ва дар маҷмӯъ иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ тадбирҳои муҳими сарнавиштсози зеринро анҷом додааст. роҳбарияти навини сиёсии мамлакатро таҳти сарварии муҳтарам эмомалӣ раҳмон интихоб намуд. сохтори конститутсиониро дар мамлакат барқарор сохт, хатари пош хӯрдани ҷумҳурии тоҷикистон ва парокандагии миллатро пешгирӣ намуд. тадбирҳои мукаммале аз буҳрони сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва маънавӣ баровардани ҷомеаро ба миён гузошт. самтҳои асосии сиёсати дохилии мамлакат, инчунин мавқеи байналмилалӣ ва сиёсати хориҷии кишварро муайян намуд. барои ҳамкориҳои судманд бо кишварҳои ҷаҳон роҳ кушод, қонунгузории ҷумҳуриро устувор намуд ва ба рушди он замина гузошт.